ассалому алайкум, бародарони азиз, бародарони ғариб, хуш омадем ба канали мо. як бори дигар моҳи шарифи рамазон ба ҳаматон муборак боша. ва гуфтаниам бачаҳоё чайҷон ки ҳамун лайкака ба чилкакатон бизанед. рости гап ҳамун лайк ки шумо мемонем просто видеои мо паҳн мешавад ки дигарорам бинанд. хоҳиш мекунем ки ҳамун лайка биҷухем бародаро, бачаҳоё чайҷон. ва курси имрӯзаи мо бародарои ҷон 1000 рубл, яъне имрӯз аввал числара бигем 7 апрел соат 7:45 ба вақти Москва. 1000 рубли мо 153 сомон ва доллар бошад $12.27. курси туркӣ бошад 180 лира, евро 11 евро, узбекӣ 839513 суми узбекӣ. бародарои азиз, ай ҳаматон хоҳиш мекунам ки лайка биҷақен ва дастгирия фаромӯш накунед. боқӣ сарбаланду обод бошен. иншааллоҳ видеои оянда бегоҳӣ мебарояд. ва гуфтанем бачаҳои чайҷон ки як дастгирӣ кунем, видеои мо 10,000 20,000 просмотр бигирад. илтимос бародаро, боқӣ сарбаланду обод бошед.